Салому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама кас ҳаст, сиҳат, сарбаланд, хонобод, тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар молбозори Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, панҷшанбе бозор. Як сар шведи нозоида ғанаҷин, 10-12 рӯз шуд биқа мондагиша. Беҳад моли фасони, стойкаи хуби бардоштааст. Зот аст, зоти тозаи тозааш анамия. Бародарон азиз, тамошо кунед, чӣ хеле яъне танаи газеле, ки бортош хеле хеле ба қироати баландай, қариб ки ба бортои паст газело мувофиқ меояд. Чен як портела ҷабра, мошалло, беҳтарина беҳтарино шояд. Ина ин тарафаш 65 000 сомон меган, муомила дорад. Ана қара 35 000. Қасам, бихай вақт беҳтарин и биқа и неста, и худаш зоидагӣ неста, вале, бародар, беҳад молаки бақувват. Як таила тариқ надоре, бизане, иншолло, ки навор беҳтарин мешавад. Бародараз, як сар ғинаҷина, ки шведи фасона, молаки базебай, 14 000 сомон меган, муомила дорад. Пешам бибинем, мола молаки базеб, даст пои ғафс хушрӯ дорад. 14 000 сомон, муомила дорад. Ҳозир рақамҳои телефоншонро мегирем, мемонем. Касе да махқул чи, занг зана, харидор. Моли 40-солагия, бародари азиз, стойкашон стойкаи нағз. 14 000 сомон, муомила дорад. Ҳамун рақамҳои телефон табгу, бародар. Чанда номери телефонаш? 93 119. 93 119. 11 97. 11 97. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародар одами бозора, муомила мекунад. Молша молаки базеби хуб даст. Бародарони азиз, ана ҳамин 11 июл биқа мондагиай, биғизай, 16 000 мега, муомила дорад. Ба ҳамин рақамҳо гуфтем, гузаштем, қатъи ғинаҷини шведӣ ая одамай, метавонед, ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Моли биғиз ина, бародарони азиз, 16 000 мега, муомила дорад. 5 моҳа, 5 моҳа бихизай. Занг бизанед, харидорӣ. Қатъи анами шведе, ки рақамҳои телефонша мо мегузаштем, ҳардуш ая одамай, метавонед, ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Биғиза қатъи ғинаҷин. Бародарон, як сар ғинаҷина, ки баъзе бакедга, 11 000, муомила дорад. Ягон чи пурсидак бозорида, чанд пул карда? Ҳардуша 20 000 пурсидестан, мега, надода. Ғинаҷиниш фарбияк рӯз барои киштан 10 000-у 20 000 шон кардан, надодааст. Мола, бародарони азиз, 11 000 мегуфт, ҷои шидиш 10 000, ҳозир 98 шудааст. Ҳамин ҳазор карда дан худом дидим, ҳозир 98 мега, кардан, надодан. Ана молаки нағза, пародаш пародаи хуба, моли базир, якта моли беҳтарин, 14 000 сомон мега, муомилаи хуб дорад. Мола молаки базеб, ҳақиқат моли базеб, ғинаҷина базебаки хушнуша. Я чӣ пурсидаистай бозор? Ака, 12 700 кесиям, 13 да додаги неста, фикри андешаам надорам. 12 700 сумда кардеста, мега, надодам, нек 13 000 пурсидагиам, мега. Ина инҷа бояд карпачаи чашмаам. Моли базеб. Қафо мола я тамошо кунед, молаки базеб. Ина ишам, ишам карпача. И чанд сума? Чашмаи 10 000 кесам, ака, 87 кесиям. 10 000 мега, 7000 кеста. Ирам базебак майда. Анами ғинаҷин, бародари азиз, ғинаҷини фарбеай, боқидагӣ, 47 кило баркаш надоштааст, не ки ганда фарбеай. Дусаду чанд кило омад? Хана хабар шудаст. 244 кило омада, майдайне, ки ганда фарбеай, 244 кило фарбе, тилиқай мекард, 47 кило баркаш, ғинаҷини нозоида, майда хилакане, ганда фарбеай. Бародари мо, омадем тарафи Буқоз. Буқора камтар навор мекунем баҳриш мо. Баъзе ба подписчикон мепурсиданд, ки ака, Буқора навор кунем. Мо омадем тарафи Буқо. Чанд пули гуфти ёра? 16 000 иша мега, иша 18 000 мега. Яки буқо хоя баъзе бак мола ягон чӣ пурсидак шу бузург. 16 ним касиша 14 ним. Ира 16 ним ҳазор карами 18 ҳазор иша 14 ним ҳазор. Боз меравад ҳамашона ина мегзарем бепаза тарафи қафо шу. Мишна ки моли залар да моли коча баланд фасон. Молакон ҳарчанд молакои базеба. Амра рақамҳои телефонтам гап зан. 939 939 10 10 03 25. 0325 ба ҳамин рақамҳо касе ки маъқулш кард занг зана харидорӣ кунед. Имо ватсап дар рақамҳоро ҳам ҳастанд, 24 соат ба мурои телефон кор мена бародар. Мега занг бизанед, харидорӣ кунед. На бо як сар биқай карпати дига таки базар сойкаи хуб дошта. Чанд пул гуфтӣ? 16 султан. 16 ҳазор. Бозор чӣ пурсид? Бозор 14 ним ҳазоруш кайса. 14 ним ҳазор карда надоду. Ҳамин рақамҳои телефонтам бигӯ. 931 931 40 40 93 93 94. 94. Ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. Бухара буқачаи базебака барои боқидан. Рӯзи мола тамошо. Дарозхона ва ду сар буқай базебаки шу ҳақиқат муло базеба 20 ҳазорӣ меган, муомила дорам. Не иша бубине, нишон метиҳем. Мулакои базеб, стойкои хуб, иш гардани зури ба девнаги гардан доштааст иш. Ҳарчанд ёшак дандон парсагӣ нестан олия. Не, оли дидам дандон. Иш зури бад аст, 20 ҳазорӣ яҷоя аст. Арқаи молам тамошо кунед. Тоқа 20 боло. Тоқа 20 боло мегӯянд, ки андар як 20 ҳазорӣ муомила мекунед, ҳарчанд молои хубанд. Як тараф шава бинед, бе ҳастойкаи хуб, гардан пешотонаи зури зур дорад. Бе таъриф бовар кун, мол ба таъриф ҳам меарзад, лекин мол моли хуб аст, ҳақиқатан моли базеба. Ягон чишон пурсидан ё яҷоя? 19. 19 ира тоқао хеле яҷоя чӣ? Яҷа 37, 36, 35. 36, 37, 35 пурсидесан яҷоя. Моло моли нағз аст. Рақами телефони бародар 939 30 10 10 10 20. Метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. Мо дар ҳақиқат базеб даҳем. Онро километраш оз мебинем, чанд кило меояд. Чанд кило омада? 475 кило омада. 475 фарбе. 170 чанд надора. Ай бин ай марда. 19 ҳазор мега, муомила дорад. 16 700 сумаш кардисан. Моле ки молаки сирф хушур фарбе будааст. Бародарони азиз, ҳамин рӯз дар ҳамин пайшанбе бозор моли кило баркаш буқои фарбе 50, 50, 50 ним ҳам хеле савдо шудааст. Кило баркаш 51 савдо нашид, рости гап, 50, 50 ним савдо шид. Моли фарбе мегӯям 50 стандарт шид, 50 савдо шудааст. Намира 16 700 сум кардан надодаеш. Нами бихара 21 ҳазор мега. 21 ҳазор мегу, муомила дора ака. Бозор чӣ? Любой маҳал гап зан, тамошош кун. Бозор 18, 17, 17, 18 18. ҳазор дар надодам. Мола тамошо кун. Мол арзон шудаги ака. Барои бони зура. О, зод мегирӣ. Вақти боқиданаш буқачарам 13 ҳазор мега, муомила дорем. Камтар хурд чанд пул кардан ира? Чанд пулш кардан? 11 ҳазор надода. Мол фарбия кард, 13 ҳазор мега. Ишам 13 ҳазор мега, бозор 9 ним ҳазор кестан. Ина тамошо кун, бародар, ин барои бонӣ кардана. Ӯ алачаш фарбия кард, иш барои боқидан. Бародар, тамошо кунед, моли майдахела кунед, ки моли базебака барои боқидан. Бародари азиз, дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофиз мекунем то наворои оянда. Худоҳофиз. Дар охир гуфтани ҳастем, ки ҳамаи бародарони ғариби мусофири моро Худованд сарбаландӣ, хонободӣ, тенҷӣ насиб гардонад, ризқшон аз хазинаи ғайр ҳалол ато кунад, баракат дар касбу кор, дар ҳаёт, зиндагишон насиб гардонад. Бародари азиз, то наворҳои оянда худоҳофиз.